Салому алейкум, бачо. Ҷои прописка кунӣ, продлить кунӣ, прописка кунӣ неу, ба ҷои патент кунӣ анам ҷай. Медроем, ҳозир тамошо мекунем. Қад бачо ғариб ҳамаро нишон кун. Шери на зинда боше. Нашнохтуман. Салому алейкум. Худам фаҳмидем, камтар мешавам. Хеле мешуда? Мегрезӣ. Надидӣ, нашнохтум то. Хеле намешносӣ. Қадар. Ки? Хушрӯ мешносӣ. Сози куҷо рафта? Я будем консультация начальник. Барои чи? Гулакура да европейского. А, барои. И Сулимова чора иҷо чанда? Сулимова чанда? Не гражданство чор да уҷа. А, я Сулимова 46 ая? Ҳоз медроем, мебинем, хайта. То ҳом пеши начальник дурман гап мезанем, нишон О, метавонад. Гап зада ҳам ги. То гиҷорет мефура ка да тушат, да пеш начальникам гап мезанӣ. Шед гап. Эй, ин мардак шери нар ай канали чия? Девушка. Ай канали қасобои Екатеринбург. Яъне хича шери нар. Мо ҳамчун оператор имрӯз мерем. Университет. Гирифти? Тамом, рафти. О, А сегодня какой день у нас? Платим, да? Консультация платная. А пеш начальник дурман тоже платный? Начальник вторник, кстати. Даже тоже прокурор меспори? Одно Гулакура. А для чего это? Для всей информации. Миграционной службы. Платно? Для платных, да? Бесплатно. Или бесплатно? А, нет, для платных приемов или бесплатных? Бесплатно. Для бесплатных и платных Разницы приемов. нету. Или Вот разницы? тебе надо Сколько было? один? Вот тебе надо было? Вот на. Ну, РВП, вид на жительство, или что там? А? Есть услуги платные по РВП. Это мне когда вызывали? Не знаю, вызывают вам. Что там показать. А цена у вас можно узнать или Нет, у других? них вот У них, да? А у вас? Короче, вот на один алло. Ай, кор мо буд, мо рафтесем. Чӣ кардем? Мешинем ҷа. Ждем, ждем. Да. Да ҳама ҷо баъди ма бидиха, баъди ма меой. Хай, худо. Коротен. А? Ну, шумо мошин доред, мо пиёда ку. Не, бародаро, не буд как книги, патенгири, продлили книги. Инҷа бесплатно шумо. Инҷа, короче, и так далее. Инҷа мебурем, мерем. Даромади буромадиш. Инҷа ҷои талонгириша. Баъд талон, талонгириш. Рафтем. Ако, рафтем не? Рафтем, инҷа информационный. Ҳақ бошен, саломат, не? Хаҷо буд? Нишонтон додем. Все информация метавонед дар интернетам биёбед. Коин ам интернет ҳаст дақиқа, агар шумоша биёен, китобчатон метиҳам. Мекоем, мекоем, меёбед. То бози, дӯстони азиз, многофункциональный. Гуфти гапо. Нанди? Центр. Зинда бошед. Ако, шумо ҳам интернет дами? А, тамошо доред ми?